салом дӯстон, баъди шикасти Барселона аз дастаи Айнтрахт дар видеои навбатӣ мо бароятон фикру ақидаҳои футболбозон, сармураббӣ, президент ва намояндагони Барселонаро пешниҳод мекунем. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки имрӯз ва пагоҳ як қатору бозиҳои ҷолиби диданӣ моро интизор аст. Барселона бошад бозии навбатии худро рӯзи душанбе бар зидди Кадис мегузаронад. Барои бозам шавқовар кардани ин рақобатҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз аввал мо намедонистем ки чӣ гуна ҳамла намоем. футболе ки мо дар бозиҳои гузашта нишон медодем бар зидди Айнтрахт нишон дода натавонистем. шикаст хӯрдан бисёр аламовар аст, вале биёед дастаи Айнтрахтро табрик гӯем, чунки онҳо барои ин арзандаанд. афтодан аз лигаи Аврупо моро ғамгин кард, аммо ин талафоти бузург нест, фақат як мағлубият асту халос. мо хеле умеди калон доштем ва бо хуну пӯсти устухонамон мубориза бурдем, вале Айнтрахтро шикаст дода натавонистем. мақсади асосии мо дар бозиҳои минбаъдаи мавсим рохат ёфтан ба лигаи чемпионҳои мавсими оянда аст. муҳити камнов ба мо кӯмак карда натавонест, зеро мо аз мухлисон дигар чизро интизор будем. муҳити майдон чунин ба назар мерасид, ки гӯё финали лигаи Аврупо аст ва мухлисон баробар тақсим шуданд. интизор доштам, ки Барселонаро бештар аз 70,000 мухлис дастгирӣ мекунад, вале ин амалӣ нагардид. ба мо муҳити мухлисони Барселона бо дастгириашон намерасид, вале ин баҳонаи мо шуда наметавонад. аз мухлисоне ки имрӯз дар камнов моро дастгирӣ карданд ташаккур мекунам. бошгоҳ таҳқиқи худро мегузаронад ва муайян месозад, ки чаро ин ҳодиса рух дод. ба ҳар ҳол мо бояд дар майдони худ қаҳрамонӣ нишон медодем. ҳатто ҳангоми 3-0 будани ҳисоб қариб буд, ки ҳисобро баробар созем. бозии мо қаноаткунанда набуд ва он иштибоҳе ки футболбозони мо дар мусобиқотҳои аврупоӣ карданд, дилхоҳ рақиб аз ин истифода карда моро ҷазо медиҳад. ҳар се голи ки Айнтрахт ба дарвозаи мо зад иштибоҳи худи мо буд. аз пагоҳ мо бояд нуқтаи назари худро иваз намоем, чунки ин иштибоҳи ҳамаи мо аст ва ман ба футболбозонам гуфтам, ки новобаста аз натиҷа ман аз онҳо ифтихор дорам. ҷароҳати дест нав сиҳат шуда буд ва ӯ барои пурра дар бозӣ иштирок кардан омода набуд. Менгеса ба мо хеле кӯмак кард. ман намехоҳам, ки фақат як бозингарро гунаҳгор созам. аз нигоҳи математикӣ мо метавонем, ки ҳоло ҳам қаҳрамони ла лига гардем. акнун такя ба мусобиқоти дохилӣ мекунем. моро 8 финали дигар интизор аст ва мо аллакай дар фикри бозӣ бо Кадис ҳастем. умедворам, ки мухлисон барои дастгирии мо ба ин бозӣ меоянд. хеле аламовар аст дар чунин бозӣ шикаст хӯрдан, вале новобаста аз натиҷа мо бозии арзанда нишон додем. ҳамаи зарбаҳои рақиб бисёр бамаврид буданд. Айнтрахт ҳамагӣ 3 маротиба ба дарвозаи мо наздик шуд ва 3 гол зад. хатогиҳое ҳастанд, ки набояд ба онҳо мо роҳ диҳем. бо ҳамин сабаб мо ба даври навбатӣ рохат пайдо накардем. бояд бештар ба аксулоҷӯямон диққат медодем, чунки омили асосии шикасти мо дар ҳамин буд. аз шумори мухлисони рақиб дар майдони худ ман ҳайрон мондам. бошгоҳ бояд муайян созад, ки чаро ин тавр шуд. вобаста ба сатҳи Айнтрахт шикаст хӯрдан аз ин даста мо метавонем бигӯем, ки талафоти бузург аст барои Барселона, чунки мо ҳатман бояд қаҳрамони лигаи Аврупо мешудем. аммо бозиҳои навбатии ла лига ва мавсими оянда моро интизор аст, ки бешубҳа беҳтар аз ин мавсим хоҳад буд. сарамонро мо бояд баланд бардорем. ҳодисае ки имшаб дар камнов рух дод боиси шармандагист ва набояд маротибаи дуюм такрор шавад. маълумотое ки мо дар даст дорем аз онҳо истифода бурда оиди ин шармандагӣ бояд чораҳои зарурӣ андешида шавад. оиди ин масъала мо бояд бисёр ҷиддӣ бошем ва иҷозат надиҳем, ки чунин ҳодисаҳо рух диҳанд. ҳамчун мухлиси Барселона аз шумори мухлисони Айнтрахт, ки дар камнов ҳузур доштанд, ман шарм медорам. мо ғолиб шуда натавонистем, баръакс мағлуб шудем ва бояд инро қабул намоем. ҳамаи мо андӯҳгину хашмгинем, вале барои ла лига мубориза бурданро бояд идома диҳем. дӯстон, шумо тасаввур мекунед, ки ба Барселона бештар аз 50,000 мухлиси Айнтрахт омада буданд. мувофиқи регламент онҳо ҳуқуқи ҳамагӣ 5,000 ҷои нишастро ишғол кардан доштанд ва онро дар як муддати кӯтоҳ хариданд. пеш аз бозӣ 50,000 мухлис саф ороста дар байни кӯчаҳои Барселона бо овози баланд суруд хонда Айнтрахтро дастгирӣ мекарданд ва ба сӯи камнов равон мешуданд. ҳатто пулис роҳи чанд кӯчаро баста кард, то ки мухлисони Айнтрахт бе ягон монеа ба камнов равон шуда
тавонанд. Футболбозони Айнтрахт дар Камну аз майдони худ дида худро хубтар ҳис мекарданд ва ҳатто баъди оне ки довар голи задаи Барселонаро баъди дидани вар ба қайд нагирифт, садои хурсандии мухлисони Айнтрахт томи майдонро фаро гирифт. сабаби чунин мухлиси зиёд доштани рақиб дар он буд ки аҳолии шаҳр рӯзи иди писҳо, яъне як иди динӣ доштанд. Ба ҳамин сабаб онҳо ба истироҳат мерафтанд ва томи чиптаҳои худро ба рақиб фурӯхтанд. ҳатто дар майдон якчанд мухлиси рақибро бо сабаби ҷангу латокӯб кардани мухлисони Барса аз майдон ронда карданд ва ҷанги онҳо ҳатто баъди бозӣ низ давом меёфт. вале УЕФА маҳз Барселонаро ҷазо дода ҷарима мекунад бо вуҷуди ҷабрдида будани мухлисонаш, чаро ки худи онҳо иҷозаи вориди мухлисони рақибро ба майдон доданд. мухлисони Барселона баъди бозӣ бо мушовири Лапорта Энрик Маси баҳсҳои тунд анҷом доданд ва қариб буд ки ӯро низ лату кӯб мекарданд. ба ҳар ҳол 8 бозии дигар моро дар Ла Лига интизор аст ва мо набояд аз Барса рӯ гардонем. баръакс, то охирин сонияи охирин бозӣ мо бо Барселона мемонем. шумо чӣ дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.